Қариб як моддамо ай кор мондам. Ай кор мондам, вақте ки мехезем, мерем, не мара мемонам бидром, не ами бачара. Ай даҳан дар намемонам ки бидрои, ки хоб хатиям марда ки хай пескрули ту гуфта гапо роҳбари давлати ами давлат албат дилш чишта ки тра роҳбар мондай, намемона ки бидрем, гапомона бизанем. И бача ма 2 моҳ инам тариқам будам, пушам маҳкам кардан, ина намондан. Мадам пеш буда будам. Ай исбибши тараф авто вай рӯшанӣ мезана, айсбиб бози. Яна дар пеш мебрад, и бачарам тариқам будам, ба 2 моҳ пуша ховондам, ба зарби ами исусу бо худо дардаш ондохт. Ай ҳашта бо телефон кард, пуш надодам. Пуша дод, бо я меда хера кока хачи дуладор, ҳашт дуладор, нонхӯр 10 нафара нонхӯр дар руни хона. Пулира ман кардам, ира буд кардана, инами кӯдаки маибира инами чапу пок кардам, қати се чор нафар. Мега не гуноҳ, не хато, инами як чая сеф мега, як чая сеф мега, инами кашола карда будам дар руни як мошина одам пешум кард. Ҳайрон шудам, ки ман чӣ гуноҳ дорам? Охи бандиторам таи намекунанд, худодам кишорам таи намекунанд. Нахоҳем ки ту ман мегам, пурсиш бад, ту бипурс, бугӯ ки ами ту чӣ гуноҳ дорӣ, ман таркам. Ҳамин кӯдаки маиби касалия ки будам, дар прокуратур ки маҳкам кардам, 4 сол бегаида ҳамаш тару тира шуд. Охи дар як рӯз дар се пампес мегира бечора чизи маиб. Ами ки ман шкадам истода қариб 4 соат, ами акошаш меган сафарам буда, дар прокуратур маҳкам кард. И шаису медава, у шаису медава, 4 соат. Охи бандита мегумам таи намекунам, худои тоба тафаккар кардам. Дар ме давле риштам базар медору, ду се дору мехӯрем, сафар бидошт, сафар бидошт, меравам, хай мегирам, меорамаш. Намози шоми Тоҷикистон дар ҷавобш метан мекунам, я чикор кард? Мегам, ман ҳеч ман надонистам. Ай ман паргана аки ки давид, муфаттиш давид, ая паргана як участковой давид, бо як милисай дигаш давид. А мега се каса, чор каса бор кан дар мошин пешам кардан, зада зада гирифтан, овардан, маҳкам. А бача чикор кард? Охи туро бача чӣ кор дорад? И мега ҳеч ман надонистам. Айрӯи нақли давлат, бародари ами Сафарҷон, ами Сафара чор бор ҷарроҳӣ кардагӣ, на? Чор бор чӣ? 11 бор. 11 маротиба ҷарроҳӣ кардагӣ дар ҳамин Қараболо. Инвалиди гурӯҳи дуюм. Дуюм, а? Инвалиди гурӯҳи дуюм. Инвалиди дорам. Охи ин кӯдаки бечора, ман мегум, ира ман ин аки дарми 35 сола шид, ки ман заниш додам. Оли зани худш хатино чӣ кард, муфаттиш келя зада. Оли ман зани тира мегум, оли ман зани тира мегум. Кӯдаки бечора омада мегиря, ки мара ина тари мегам, ман дар 35 солаги. Худаш гап зана ку, чӣ шид, гап зан. Ман 25-уми декабр буд, соати тахминан 3 гузашта буда. Омадам, ман акай Умаралим қатим буд, гуфт: ман берун медурам, мебурам, пулота мегирам, мерам пули худша. Ман гуфт бақапшам. Ман қапидам, вақти камра қапидам, ӯ берун меравам, меям, мара ланг бандито мошини хеле караван. Ау акат чӣ вайда кор мекуна? Банда. Бангда кор мекуна. Хай ма зиқ мешидим, ма мерафтим пешво. Мешидим. Чух мекунем, хай. Зиқ мешид, кӯдак касали бечора. Фаҳмо, фаҳмо. Ма мерафтим, чух мекунем, хай қайд шуд, онҷа зиқ нашид, хай чӣ хел. Набоша, иҷо кор намекунӣ худат? Инвалид, инвалид чанд сума бай мегирӣ инвалид ҳар моҳ? Ай кадом ҷиҳат, ай кадом вай инвалидат кардан? Модарзод маиб будам. Модарзод. Мочевой пузырь аш. Ҳамин тараф дастгаги маиб будам, то қази. Меоям, месананг бандито опел местав, мехаман, меқапанай, ман беси мара куҷо мебарем, ки тарадара свор мекунам. Зам начальник милиса буд, участковой буд, муфаттиш, прокурор. Номушона медонӣ, фамилияшона ё намедонӣ? Зам начальник милисаш Алиев Маҳмад. Зам начальники милитсияи ноҳияи Муминобод, а? Алиев Маҳмад. Алиев Маҳмад. Ана муфаттиши прокурор, фамилияша намедонам. Азимов фамилияш, муфаттиши прокуратураи ноҳияи Муминобод Азимов. А участковой тон кия? Абдураҳимов Фирӯз. Абдураҳимов Фирӯз. Барои ки вақти навиштанда ман номоё дар форма. Дара ӯ баҳс мекунад, перевод мекунад, меравад. Ирам тари мекунад, перевод мекунад, восе меяд. Ҳозир Воседа кор мекунад. Рафта Воседа файродш карда буданд як бор. Ҳеҷ гап не, уҷа начальники милисияи Восе кия? Вай Алишер Неъматов. Ура ёфтанаш осоне. Суҳбат. Баъд свор мекунам, мошинда метронам. Муфаттиш мегарда, мара душмон мекунад, фарор мекунад. Зан начальник аҷа мези, хай хел транак гуфтам, аҷа ғаз кардам. Киро мегӯ, хай су ҷа кунам. Гурдама ладора краскаги ман. Ҷо ман ладора шоист ҷо кали шоист фалон мекам. Ҷо овардан пеш прокуратура даровардам. Хати прокуратура хайдро ман салом кам бахт хай гуфтам ман хали маеб инвалидам. Гу инвалиди бахт хай гу бишин. Прокурор калон. А кия прокурори калонтон кия? Саид Аҳмадов Ҷаманазар. Саид Аҳмадов Ҷуманазар, прокурори ноҳияи Мунобод. Ана ами хай бахта хашкардам, ки ман маебум дием гуи мударзатум хаям хади чанд хай пираса 11 ракаса хурдам. Гу инвалиди бахта инвалиди. Ман инвалид ман Афғонистон хизмат кардам. Хес айдуш ҳам хулика басам мезамид мембри гуфт. Ай худшон навиштам дурӯғ рост навиштам полнич кардам. Прокурор зада боша. Как ман муфаттиша задам, муфаттиш ғаш дезан мира. Хаям хеле омадам гуфтам. Охи ту ба и дардмандит ба и хад айк чо мезанӣ? Не, ак ман задам башам. Ана ба прокурор мегира, ай худш менависа, шумо якаман мегира, арест мекуна, қулф мекуна, мара ҷавоб метад. Баъди чанд қафас фаро мекуна, мега да сумон бите, шумо аз сафара гибра. Кӣ мега ира? Прокурор. Ҳамун прокурори калони, а? Фамилияша бигӯ. Саид Аҳмадов Ҷаманазар. Гу да сомони мети, сумата мегири мераи. Вақте ки ман мебурам, хай ман сум надорам, ман як гуфтам вале як таси сум пенсия памперс пулиши. Чанд сол шид памперс гирифта мегарди бачатон? Ай кӯдаки 35 сол, а? Ман 11 ҷарои шидагиам. Коргарои корои райони Минобод нетари мекунам. Ин 35 сола шуд, ман навзан шудам. Ина шумо мара ки ҷо айму ноҳияи Мунобод хеста ба ҳамиҷара кофта омадем, арзи худтона мехоҳем ки ман ба президент бирасонам. Хайна тасаввур кунед, ҳозир шумора ҷаноби олӣ дидаиста бошад, чӣ мегӯян амуда, чӣ мехоҳен айму? Чӣ мехоҳам? Мехоҳам ки бачаи маро тай пар кунад. Бачаи ман намеқа 35 солагӣ шида нав мазанш додам. Ай рӯи ҷарроҳигӣ, ай рӯи маибиш чанд қараб ки ман нав соҳиби занш кардам, бо ина рӯзаш наметан, коргарои Минмодем тари азобиш метан. Ира ман як ҳаёта айрӯям ба давлени задам, айрӯям бача доим касалам. Инамира не ҳукумат ёрдам дод, не як одам ёрдам медод. Инами бачаҳо худшона кор кардан, амира оператсия кардан намеқа. Ягон коргар мара ёрдам додагӣ нест. Муддати пеш ҳамроҳи писари дигартон Давлат қатъи ҳамсӯҳбат шудем. Гуфтанд ки шумо мен иҷозат пурсидан айма. У кас гуфтанд ки бо шуморо таҳдид кардиян, а? Ки агар ягон ҷо бинависен ё арз кунен, шикоят кунен, чӣ гуфтанд? Худата таҳдид кардан ё ки шуморо? Ҳозир кардестан, ҳозир биёин арзатуна гирем. Яъне шумо ариза куҷода ариза додем шумо? Прокуратура генералӣ нависондан шеркатинда. Ҳозир ҳама рафта тафтишот бурдестанд. Ана ҳозир ӯ омада чӣ кестанд ки арзатуна биёин бигирем. Арзатуна бигирем ки ана мисол ҳамун ҷое ки нависондагиен ҳамура биёин хеле кунем ки агар нагирем, хай баъд бо дигар хел гап мезанем. Мақсадшон ҳамин хеле, дигар намедонем. Тарс вой ма одаморо айро қапида оварда, тарс вой ма додестан, шоҳидӣ битен бечоро ай тарсона қоил намешан, ай тарсона меян шоҳидӣ метан. Инами фақат рӯи бозори Миннавода хун хезондан коргарои милисҳои Миннавод. Инами иша тарс, уша тарс, якта бечоро ай тарсона бехи не навишта метавон, не гап гуфта метавонад. Хела шидам хел давом дорад. Аммо одаме ки замначальники милитсия аму Минобода гуфтанд ки вақт шуда аҳли хонадоншона омада дар хонашон парондагиан, ам касая? Амаки, зани амакиша вайора, зани амакишона парондаги, бо автомат надоштан, ба вай урус буд миллаташ. Ин хай дар пеш нембирим ба хоҳар ки ина мора бар ҷое ки инвалид мора ёрдам бита, коргаро бар ҷое ки як нафақа битан, як чизам бар ҷо итари мора. Инами хел нами хел азобо бачаҳои мара метан. Инами ранг ма давра чи вори хай бачара намона қати прокурор гап бизани, айданда бра бра исадаранате ушаранате. Ягон тамона қабул намекунад. Вақти маҳкам кардагиан мерим, рамо намета. Акам меравад, бачаҳои дани дарса мегӯяд ки и сабакара мега, биён аҷа бибурем, дафт кунем. Чӣ хел мега? Прокурори калон. Аму баъд ай соати чанд бурдан гуфтӣ вақта маҳкам? Ай соати 3 рӯз то соати 10 шаба маҳкамат кардан? Маҷбур шудем, худшон навиштам, ман хай тар кардам, баъд ман имзо кардам, гуфтам ман ҷавоб Памперсот ҳама тарши чита шуда. То биромадан наяраш. باز همون کلو اگر باور نکنم میشه با من ایشان میشه ببینم. اینا با که میگه که من معیبم که من تایی نکن، میگه که تو نه اینوری که من اینوری من جنگ افغانستان خدمت کردم، اینوری جنگ افغانستان خدمت کردم، اینوری چی؟ اینا هم پرکرور گفت، پرکروری کلونا چه گفته فامیلیا؟ سید احمد Баъд акам 2000 омада битеву, баъд остаткаша биги бира гуфта ба ҳамин мақсада. Баъд чӣ ба шумо коррупсияда нанавиштем? Ман дар коррупсия арза дорам. Арза кардем? Як маротиба хидмат хеле кард. Шуморо ман хел карда. Хидмат мопешам хеле кард, Рамазон дар хидмат хеле кард. Як моҳи Рамазон ман ҳамин прокурор. Ҳамин прокурор. Баъд хидмат хеле кард, ман омадам дар коррупсия арза додам. Айҷа бачо доданам, чи рафтем, хай як одами камбағал ба индро шид, бояд сум мегирифт, ман нахостам ам кора. Ҳамон одами камбағал бояд сума мегирифт, мегуфт прокурор медод. Яъне мобайнда одами камбағала ҷо. Ҳамин бачора ҳамин бачора гуфтум. Уда 3000 сомон гуфта. Ҳамин бачора гуфтум ки намхели одама и сума ки бара ира қатъи наму мебарем маҳкам мекунем, халоскаш наметонем. Ҳамин ҳаракат ким ана хидмат чӣ накард, фақат ҳамун одами байнрава гуфт ки сум биёра. Яъне ки пула айдасти дигар кас мегирад, дигар кас одами худша бовар. Ҳамун одам да сума мети, баъд ӯ одам кай ки биташ. Ӯ сразу наметаш, барои ки намешавад. Фаҳмо, то ки даста нағалтум. Баъд мақсад ки мана ки агар ки аймин муёбуд бира. Бира даст рафт. Ваҳ, чия ки? Гуфт ки агар намерай, гуфт ман қатъи авлоди ту бад кор мекунам. Барои ҳамин какачап гирифта набоша. Баъд кор дар омадагием. Содирот банки муёбуда вали кор мекунам. Баъд ира адресават кан ки ана якташ ҳамун ҷамъия меса дакми надора мақсад. Ҳам наблюдат кан ки мисол ҳамин сума бигира дар дастиши мо бикафем. Ӯ акай калонум валички Зибирбанкай. Сума ира мета ман нестам. Сума ира мета мега ки биқаб ман як ҳоҷатхона мерам миём, ба хона мерем. Ӯ ҳоҷатхона мерава ира меям меқафан бор мекунан дар мошин парпечон мекунан мебаран ки мақсад ки дар дастиш сум биёрем, баъд ӯ сумаша ҳал мекунем. Хай не инвалидай модар. Баъди ҳамин коро шидан хеле бо асабош хароб шудан, хеле ғам хӯрда. Баъди кор як тахминан як ҳафта зиёд ман мазам гирифт, дуо хондам. Овардам, дуо хондам, тарсондамш. Ай духтур дору дунёро гирифтем, машина як қариб 10 бода хона хоб кард. Яъне шумо рози ором намегзоранд, меган бубурен айминовод браве, на? Ин ҳамин бачаҳо ё бубурен, чи кор, чи ташкилӣ кардӣ, чи пул кардӣ. Мара хидма ҳамин хел гуфт. Ҳамин барои худат. Мара хидма, о, ира барои ма кардагӣ. Мара хидма гуфт ки агар намерай аймиҷа, ма қатъи авлоди ту. Ана ки ози додарам дар Зибирбанк кассирай, додар ман маҷбуран отпуска рӯй кардам. Ба ташкили ҳамин. Маҷбур ки отпуска меброӣ. Ана отпускаш бировардан, оли гудакай. Отпускаш бировардан, ана прокурор фарёд мекунад, ҳамун раиси Зибирбанка мефаҳмонад, мега ҳамин хел кард. Ҳозир ҳамин фақат ҳам хеле кардесам, раиси моро фарёд мекунад, раиси Содиротбанка мега ки ӯра кӣ корда қабул кардай, барои чӣ қабул кардай? Барои ӯ мега ягон чӣ бинавис, ягон мара бате ки ӯра кӣ қабул кардай. Ина ман айрӯи бачо я ҳаёт давлени хоб, я ҳаёт касал хоб. Кадом бачат бо милисияда кор мекунад? Чанд фарзандат вай дар милисияда кор мекунад? Худам 16 сол кор кардам. Худ 16 сол милисияда кор кардам, қонун намедонам. Дар давлат кор кардам. Ду та додарам кор мекунад. Ҳози бачам дар ҳамин хизмат қай давлат милисия ҳамҷа. Бачаи хидмат ҳамҷа кор мекунад. Қай ҳамаи авлод мунқариб милисия доранд. Мо ҳам қонун медонем, чор мекунем. Ман қаҳрамон модар будам. Мара бо дару давро мара ёрдам медоданд. Ина и давра кишид мара қаҳрамон модар ба ё ҳеҷ бачаҳои мара ҳар паргана меқафанд, азоб метан. Охи ё ягон бачаҳои бераҳм бошанд. То омадан ҳамин прокурорро дар ноҳиятонам хеле гапҳо буд? Ягон гап набуд. Ягон прокурорро будан, начальник милиса буд, ҳама служба кор мекунад. Ягон гапи хеле набуд дар байни халқ. Ба ғайри шумо ҳам чанд нафари дига ҳам хеле шикоят карданд ки прокурори ҳозираи ноҳия ҳамроҳи ҳамин 3-4 дӯстош мардума бисёр азобу азият метанд. Ҳамин гап росташ нигайтама? Ғам метанд, бисёртар ҳамаро ғам метанд. Ҳозир ба дараҷаи ғам метанд, бечораи тарсуна ҳеҷ гуфта наметавонад. Ҳеҷ кас шикоят карда наметавонад. Касе мумкин касе шикоят кунад, ранги шумо инам сусрафон кардаву ай. Шикоят кунад, агар ӯро фақат баъдан ғам метанд, мекӯванд ки чӣ шикоят кардӣ. Мо ватандор менаводем, ватани худмон, ай ватанмо моро берунсунам мекунад ки бигӯен ай ватан бирин, ай менавод бигӯен бирин. Бача ма гӯша гирифта кашта ина гап бизанад. Муфаттиши прокурор ма мега гӯшта каш ку гасни бозор мерай фур мегарди. Мара 30 сол мекунад ки бозор нара фур нага. Чӣ ба вай бозори ҳам касае ки ай муфаттиши прокуратура? Кадомаш, кадом муфаттиш? Прокурор Азимов. Азимов. Дигар назадана то хел Азимов. Дурун мошин да телатун бакан ҷағаз кан вақти душмон кан нафара кан. Хай мақсади он пул кандан буда. Пул маҳкам аст. Пула туводи надодан шумода. Чира суд мекунад? Суд мекунам, ма хатарс мекунам, суд мекунам, ма прокурор генерал да намешавам. Нағз кардӣ. Дар ҳолати поймол шудани қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандон бояд ба раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Муҳаммадсаид Убайдуллоевич муроҷиат кунанд, ки ина мана шаҳрванди Тоҷикистона дар ҳамин мулк як нафар ё ду нафар хел айҷон безор карда истодана, қонунҳоро риоя накарда, мана хорӣ карда истодан. Агар ки ҳазор зӯраву таваллудтонам кунад, шумо бояд ҳақиқата пуштибонӣ кунед. Иншоалло мерасем ба ҳаққам. Ма дар як рӯз апаҷон чорта памперс тар мекунам. Дар як рӯз. Ҳар памперси ма як нусми мегирам. Пенсия ма ҳеч намешавад. Пенсия мегирам, налога ҳечам меспорам, штраф мекунам, чӣ кор мекунам? Ина бехира ягон бачаҳошона худо ба зиндагии худшонанд гулардоранд, ҳайла медонанд, рӯзои худшонам мегзаронанд. Ами як бача ин вақти мара мегӯяд, коргарои ҳукумат доим ира ёрдамтан як дар назорат га нигаҳ кунанд, намекунанд, ба ҷои ёрдамтишон бо ай талаб мекунанд. Модари азиз, хайна шумо ай ҳам худи Минобод хеста то иҷара чанд сад километра тай карда омаден. Ма ҳатман ай дастим чизе бия мекунам ба хотири фарзандтон, ба хотири гапи ҳақиқат то роҳбаро, то халқи Тоҷикистон расондан. Ягон майда зиқ нашавем. Ина мегӯям ки касалман, фишорам баланда. Хай зиқ нашавем. Ҳама чиз дар насиби тақдири инсон навишта шуда бошамро мебинад. Дар насиби шумо ҳамин рӯз ҳамин хел саргардонӣ будай. Ҳеҷ гап не, во зур бошам, бо ҳар сари ҳар зур як зури дигаре аст. Агар ман бовари комил дорам, ки агар роҳбарои давлат, ҳамин прокурори генералиам, президенти кишварам Муҳаммадсаид Убайдуллоевам, хуллас ҳама онҳое ки ҳамин прокурори ноҳияи Муинобода агар рафторша бишнаванд тавассути ҳамин навори гирифтаи ма ё ки тавассути навиштаҳои ма, ҳеҷ вақт бачара дар оҷа намемонанд ки кор кунанд. Тафтиш мераванд, месанҷанд, не ки то охира ҳами гаптона намада гуфтем, ку ҳами гаптона то охира биқапем, бестем, бо накуна ки ҳами тарсен вай кунем, ки баъд ман дурӯғгӯ бошам. Бо хуб то охира бирем, барое ки шуморо чап гирифтагианд, додарҷон, чап гирифтаги на 3000 сомона бите гуфта ки надоден. Ана коррупсияда ки арз кардени одама ки гуфта ки ман тамоми авлодтона Минобод нест мекунам, вай гӯҳ хӯрдай. Ӯ президенти Тоҷикистон астай, Эмомалӣ Раҳмон. Шикоят кардагим дар коррупсия, и корро на якум бор шумо да мебинам. Ман омадим коррупсияи Душанбеда даромадам қатъи. Не, ӯ хабар ёфтаги, ӯра дара гуфтагиан ки ҳамин чап гирифтаги. Хабар ёфтаги, ӯра мегӯянд. Ариза табурда бо ки ягон кас ҳастай ки мефурӯшанд, пул мегиранд, о ҳатман. Гуфтагиан ки бояд и бачара қапид. Ами чи дара ки не бачара қапид, не ки охи бояд ки бипурсанд ки а бача чӣ айб дошт, чӣ гуноҳ дорӣ, ки ба ирам тари мекарданд. Тамоман охи хеле охи коргари хеле перкаруре ки намемонад қатиш гап бизани ки айб. Ҳурмати эҳтироми калонсолора ба ҷо намеранд. Намемонад. Вақте рафтен, рафтен ам пеш ҳамун чӣ хеле гапҳо гӯш шумода. Дар ҳамунҷа намемонад, дар пеш мара қабул намекунад, дар пеш ҳамун фатиш мешинам, қадам мезанам. Қабулш намекунад, мега несте, бигӯ нест, мега. Бигӯ несте. Унҷо як одам дорад дар данг дариш мегӯяд, мега ки несте. Ина мера мепурсам, ман мегӯям пешам омадан бигӯ ки хаями модар бидо як гапа бигӯ, бирава иҷа несте. Ина фақат қабул намекунад. Яъне шумо надидин шумо? Не, надидамш, не. Не, ира соф қабул накард. Ӯ ака меравам дарша ҳуй мекунад, мега хай бес ман бидром, абача пулои ман дар дасти шумо ира овардем, хеле кардем, мега ки бубро, мега иҷа сабакара, мега бигӯ як кайдо. Намондааст ки бидро гап занад. Бигӯ сабакаш, мега сабакара бигӯ, иҷа бубро ин дафт кунем. Қабулш намекунад, қатъи ҳеч гап намезанад. То соат 10 шава намира ман мекунам мо. Дар гирди прокуратура мерем, меоем, ҳеч кас гап намезанад, ки қабул мекунанд. Бидуем, бигем, ки ҳамин одама намешава инвалид, биёем битен, наметаҳамон. Соат 10 шав ки мешава, маҷбур имзо мекунем. Ӯ акам медроя, мегӯяд, ки чизе ки бигем, биёем, мо имзо кунем, ҳуй кунем, ки ҳамаш им айб мешавад. Баъд имзо, имзои ӯро мегиранд маҷбурӣ. Баъд соати 10 шав ира ҷавоб медиҳанд. Баъд дар ҳамун аризатон ба прокурори генералӣ ҳамин гапҳоро навиштем? Аризаро айноми модар навиштем ё айноми худат? Айноми худат. Майли, зиқ нашед, зиқ нашед, модар. Президент наздики бинам, аҳволи мара бибинам. Иншолло, одамое пайдо мешаванд, ки меян, шуморо мебинанд, ташхис мегузаронанд. И аҳволи шуморо дидагӣ одам, ман бовари комил дорам, ки ҳеҷ вақт модар дурӯғам намега. Баъд дига ин ки шумо чанд соли дига пеш ман да муроҷиат кардагӣ будем, ай ҳолати ҳуҷҷатҳотон дида, хонда вай дорум, огаҳ ҳастам, ки шумо инвалидем, воқеан инвалид ҳастен. Я дақиқа му шапката мегири, ай сарбачам мота чика соска, пешонита соска. И тараф гардона. Ҳеҷ чӣ намекунам ман барои сурат гирифтан. Хай, Худованд шои шикору барори кортона битява. Илоҳо, ҳамин масъалаое ки дар миён омадан, ҳамаш ба некӣ анҷом биёбанд. Дига ҳаргиз шуморо, модар, саргардону сарсон набинам дар ҳар куҷо. Агар биёенам хонаи ман, ба ҳамин вақти хуш, тани сиҳат, дар тӯи хурсандӣ биёед. Аллоҳу акбар. ارباب تا برکت برکت کارتون کنه و پروردگار این بچه که مرا یک گودن پیداش کرد، رفت شب که صاحب یک خونش میکنم. الله اکبر، رحمت.